Сураи Одиёт садуми сураи Қуръон буда, дар Маккаи Мукаррама нозил шуда, он аз 11 оят иборат аст. Ин сура ба қасам хӯрдани Аллоҳ ба аспони ғозиён ва баёни сифати онҳо ҳангоми тохтан дар ҷанги зидди кофирон ибтидо ёфтааст. Дар давоми сура ношукрӣ ва носипосии инсон ба неъматҳои Парвардигор ва ҳарисии ӯ ба молу сарват баён мегардад. Хатми сура дар бораи бозгашти халоиқ ба пешгоҳи Парвардигори хеш аз барои ҳисобу китоб, ҷазою мукофот маълумот медиҳад. بسم الله الرحمن الرحيم. Ба номи Худованде, ки беандоза меҳрубону бениҳоят бораҳм аст. والعاديات ضبحا. Қасам ба аспони тездавандаи нафасзананда, яъне қасам ба он аспоне, ки бар онҳо саворони исломӣ дар ҷиҳод бар зидди кофирон тохтанд. Тохтани аспони онҳо ба дараҷае буд, ки нафаскашиашон бар аъло шунида мешуд. فالموريات قدحا. Ва қасам ба аспоне, ки ба наъли худ сангро зада оташ мебароранд. فالمغيرات صبحا. Пас қасам ба аспони ғораткунанда ҳангоми субҳ. فأثرن به نقعا. Ки дар он вақт ғуборро барангезанд. Аспони муҷоҳидон чунон бо суръат ва тавоноӣ метохтанд, ки гарду ғубори аз зери сумҳои онҳо бароянда тамоми лашкари кофиронро печонида гирифт. فوسطن به جمعا. Ва даромаданд дар он вақт дар миёни сипоҳ, яъне муҷоҳидон ҳангоми субҳдам ба аспони тездавӣ қавӣ, ки ҳангоми давидан аз зери сумҳояшон оташ меҷаҳид, чангу ғубор лашкари душманро фаро мегирифт, бетарс далерона ба миёни сафи душман раҳна мезаданд ва ғалаба мекарданд. Худованд бо услуби бо худ хос дар оятҳои якум то панҷум аспони муҷоҳидон ва ҷанги онҳоро тасвир намуд ва суханбофии мунофиқонро рад кард ва тасаллии дили муъминон шуд. Оятҳои зерин ҷавоби қасам буда, Худованд гуфтааст, ки إن الإنسان لربه لكنود. Албатта, инсон барои Парвардигори худ носипос аст. Одат ва табиати аксари инсон ин аст, ки неъматҳои Парвардигори худро нодида гирифта, шукри онҳоро намекунад, фақат аз норасогиҳо ва мусибатҳо шикоят мекунад. Неъматҳоеро, ки Аллоҳ таоло ба ӯ арзонӣ доштааст, фаромӯш мекунад ва дар сари вақт онҳоро қадр намекунад. Баъд аз заволи неъмат ақлу ҳушаш ба ҷояш меояду пушаймон мешавад, вале дигар чӣ фоида? وإنه على ذلك لشهيد. Ва албатта, инсон ба ин носипосии худ гувоҳ аст. وإنه لحب الخير لشديد. Ва ба дурустӣ, ки инсон дар дӯст доштани мол бисёр сахт ҳарис аст. Инсон намедонад, ки анҷоми кораш чӣ мешавад, аммо дар ҷамъ кардани мол ва дӯст доштани он бисёр сахт ҳарис аст, яъне ҳирсу тамаъ дар дидагони ӯ парда афканда ва ӯ дар ҳавою ҳавас ва муҳаббати мол чунон ғарқ мешавад, ки ҳатто неъматдиҳандаи асосиро фаромӯш мекунад. Барои дӯст доштани ибодати Худо ва барои шукронаи неъматҳои ӯ аз худ сусту заифӣ нишон медиҳад. Худованд дар мазмунҳои ояти зерин таъкид мекунад, ки ба молу боигарии дунё чандон рағбат накунанд, барои охират амалҳои солеҳро бисёр кунанд, зери он рӯз ҳамаи корҳои инсон ошкор карда мешавад. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. Оё намедонанд, вақто ки он чӣ дар қабрҳост барангехта шавад? Оё инсонҳо намедонанд, вақте мерасад, ҷасадҳои мурдагон зинда гардонида мешавад, барои ҳисобот ва подошти амалҳои дар дунё кардаашон назди Парвардигори азимушаън ҳозир мешаванд? Агар ба ҳамаи ин боварӣ комил медоштанд, ин қадар худашонро ба дунё дода, зуҳду тақворо аз даст намедоданд. وحصل ما في الصدور. Ва он чӣ дар дилҳост зоҳир карда шавад. Дар қиёмат он сирру асрорҳое, ки дар дилҳо хобидааст, ҳамагӣ ошкор карда мешавад. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Албатта, дар он рӯз Парвардигорашон аз ҳоли онҳо хабардор аст. بنور هدى جمال الوجود بذكر. إلينا وتصفو الحياة بنور.